ассалому алайкум, бо шумо маъмурҷон субҳанов аз канали Маъмуразия. имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қумсангир. дар ин видео сиёмка кардем молҳои майда, бузҳои российский, бузҳои покистонӣ, қушқорҳои калон, майда, барои тоқа, ҳамаи намуди моли майдаро сиёмка кардем. видеоро то охирша тамошо кунем. маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед ҳатман подписатсия кунед. рафтем. баъд дар воқеъ телефон номерош ҳам гирифтагием. мана бузҳои покистониро метавонем ки харидор бошен, харидорӣ намоем. дастгирро фаромӯш накунем. рафтем. чанд моҳа ино? 3 моҳа, иш 2 моҳа. На, калониш 3 моҳа барра, иш 2 моҳа. Ин нара мода? Си калониш нар будааст, иш мода. ҳардаш 2500 савдо мешава. 2000 ҳардаша нарх кардеста якҷоя. иш 800 сум, иша 1200 мана. мана бузҳои покистонӣ бачадорш 3000 бо муомила дора. бозор чанд кадака? бозор 2000 кадааст. ино чи местни пародо? бачадорш 1500, бозор чанд ка? 1200 кадааст. ино чи? ҳамия қати ҳами? Не, инами? мана иш? Не, қатиш бачадор. И бачаш и оча мана иш 2500 бо савдо мешава. И сеташ буғуз. ози номерошона гап мезанем. харидоро боша занг мезанем, гап занака. 93 700 44 18. адрес куҷо ака? варашлобод. харидоро бошо занг мезанем. марамад. мана гӯсфандои оптум бародороша 2500 гуфтеста савдо мешава. бозор 2000 2200 2300 нарх кардеста. гӯсфандои буғуза 2000 гуфтеста савдо мешава. 1800 1900 бозор нарх кардеста. ози номерошам пурсем кане агар бития мемонем. гап занака. 93 766 83 96. харидоро боша занг мезанем. мана ҳамаи намуди гӯсфандо аст. буғузшам аст, барадоршам, қушқоршам аст, бузу такаам будааст. мана марама ахта ҳардушам. мана тута қушқори ахта 2200 бо савдо мешава. бозор 2000 кадааст. нои калониша додагиш нест. иношона намедонем, сайюбиш дар пеш набудааст. ино ахта додааст. мана қушқори фасон 25 гуфтеста бо савдо мешава. бозор то 21 нарх кадааст. чанд сола бошаи? 1 сола қушқорча будааст. мана на қушқори чори 4 сола нархшам 4000 савдо мешава. бозор то 3500 нарх кадааст. ҳоли додагиш нест. мана динбошам бинед. мана қушқорчаҳои ёш 1300 ҳар сеша 3500 гуфтеста бо савдо мешава. чандикат боа? 1150 ҳардуша? и дута калонша 1150 кадааст. додагиш нест. мана дута қушқори калон, якташ мана ховай, якташ судагия. мана 2000 бо савдо мешава. бозор чандикат ака? 1650. бозор 1650 нарх кадааст. ино такай мода? такача. мана чанд моҳа ино? мана такачо. мана зарда 650, иш 600 сум будааст. бо савдо мешава. бозор чандикат ака? 1050 ардиша бозор нарх кадааст.
mana. Narxi chand pul aka? 1300. Qati bachash, ha? Bu savdo misha. Bozor chand ka? Bozor 900 so'm, 1000 so'm. Mana inoshchi? 1300. Isham 1300. Inoshchi? Sevni mazur buzi Rusiya. Isham mana. Bachana dura. Be bacha buzi urusi. Sevni mazor, ha? 3500 savdo misha. Bozor chand ka? Bozor 3000. 3000, ha? 3000 29 narx kadast. Dodagish nest. Bug'iz nest, ha? Bug'iz budast. Mana borayam qa qiymatlar. I Pokistoniya chandiyan? 1700. Takay moda. Moda bizi Pokistoni moda 1700 savdo meshava. Bozor chand ka? Bozor ra Ichi nakadast bozor. Oxida chand pul aka? 2000. Takay, ha? Mana bizi Takay Pokistoni kalon. Narxish 2000 savdo meshava. Bozor chand ka? Xaride? Chand qada xaride? 1600 xaridast bunday barodar. I takachay? Oh. Chand pulish? Isham xariding? Ha? 1000 so'm. Ardish. Isham Pokistoni, ha? Pokistoni isham 1000 so'm. Ishchi? Moda? Ish moda biz Pokistoni isham. Chand pul? Bug'iz. 2000. Bu savdo meshava. Mana gusfanday optum savdo, dita qushqor digarosh moda. Mana chand pul aka kalonish? 1400 savdo meshava. Bozor chand ka? Bozor 700. 1200, 1300, 1100 prezidesta. Mana inosh. Dita yaxil budast. Yosh 1300. 1300 bu savdo meshava. Dita qushqorchi? Qushqor 1300. Qushqoru ham 1300 bu savdo meshava. Bozor chandi kadam inora? Bozor endi taraf 21 kadana. Qushqorurachi? Qushqor 1300. 1300 so'm narx kadast mana. Xil narx. Ne do'stlar aziz, telefoni furushi model G3 solish chanda? 2018, pamyati 16. Yakta kamera, yakta вспышка, mana. Коробка, ай Россия xaridagi budast. Коробка hamma chi dora? Коробка, dokument hammash hast. Telefon ай Россия xaridagi ham. Даже наушникош ham budast. Narxi chand pul aka? 600 so'm. Bu yagonchi muomila meshava. Telefon nomeri aka bizdan aka? 933 ona 69 54 mana номеро адрес колхозобод занг бизанед харидоро боша марамат.